салому дуруди бепоён бинандаи азиз. имрӯз санаи 7 октябри соли 2023 блогери тоҷик бо номи Бобои Лангарӣ дар канали хеш наворе нашр кард, ки аз зиндонӣ шидани Коля Таҷик блогери дигари тоҷик хабар медиҳад. дар навор 4 нафар ҳузур доранд: Бобои Лангарӣ, блогери дигар Бобоҷон ва 2 нафари дигар, яке аз он ҳамчун бо номи Қориҷон аз ӯ ёд мекунад, суханронӣ мекунад ва ҳамчун бародари ӯ муаррифӣ мешавад. қазияи зиндонӣ шидани Коля Таҷикро Бобоҷон ва Лангарӣ ба тӯҳмат кардан аз ҷониби зане нисбат медиҳанд, ки гӯё он зан ба хотири ҳалли кадом мушкилот кадом узбек забонро гунаҳгор ҳисобида барои кӯмак кардан Коля Таҷикро даъват карда бошад ва Коля Таҷик ҳангоми пурсуҷӯ кардани он ҷавонро, аниқтараш он марди узбекзабонро 2-3 шаботӣ зада бошад. ба ҳамин хотир ӯ аз ҷониби полиси Русия дастгир ва зиндонӣ шудааст. инчунин Бобоҷон ҳукми Коля Таҷикро латукӯб кардани як нафар унвон накарда, балки мегӯяд агар тасдиқ шавад аз ҷониби маҳкамаи судӣ, ӯро ба ҷурми одамрабоӣ равонаи зиндон мекунанд. ин блогерон аз мардуми тоҷик, аз бинандагони хеш, аз дигар блогерони тоҷик даъват ба амал меоянд, ки барои наҷоти Коля Таҷик дар картае ки аз ҷониби додараш дар навор гузошта шудааст, то қадри имкон пул равон кунанд, то барои хароҷоти адвокатон ва дигар хароҷотҳои маблағе ки дар ин роҳ сарф мешавад истифода намоянд. то кадом андоза блогерон Бобоҷон ва Бобои Лангарӣ дар наҷот додани Коля Таҷик аз ин мушкилот муваффақ мешаванд, вақт нишон медиҳад. падруд то наворҳои оянда.